ассалому алайкум бародар ва апаҷоное ки дар Великобритания қарор доранд. Як хушхабар ба тамоми тоҷик ва дигар бародарое ки дар Великобритания қарор доранд. рӯзи 8 ва 9 июни соли 2024 дар наздикии Тавер Бриҷ фестивали бародарои ӯзбекистонӣ мегузарад ки тамоми намоишҳои фарҳангӣ ва тамоми таомҳои бародарои ӯзбекистонӣ мешавад. ҳар бародар ва апаҷоное ки шумо имконияти омадан ба ҳамин фестивал дошта бошед, марҳамат кунед биёед, аз таомҳои миллии бародарои ӯзбекистонӣ ва аз фарҳанги бародарои ӯзбекистонӣ хабардор шавед ва дигар ако апое ки шумо дар дигар давлатҳо қарор дошта бошед, метавонед ки ба дигар бародарое ки дар Великобритания қарор доранд ё ки дар ҳудуди Лондон ҳастанд, метавонанд рӯзи 8-9 июн биёянд дар фестивал иштирок кунанд. Даромад бепул аст, аммо ҳамун ғизое ки шояд кадоме ки ош мехоҳад, манту ё самбуса, ҳар чизе ки мехоҳад барои худшон бихаранд, унош аллакай пулакӣ ҳастанд. Худованд ҳаматонро нигаҳбон. Ассалому алайкум аз Лондон.